дар доираи дастуру супоришҳои Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни 30-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Работи шаҳри Турсунзода як сартарошхона, як мағозаи хӯрокворӣ ва як нонпасхона бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Зафар Ҳазратқулов ба истифода дода шуд. Дар маросими ифтитоҳи иншоотҳои ҷашни роҳбарияти шаҳри Турсунзода иштирок карда ба соҳибкорони деҳоти Работ изҳори миннатдорӣ намуд ва мардуми ин деҳкадаро бо ифтитоҳи чунин нуқтаҳои хизматрасонӣ табрику шодбош намуд. мавриди истифода қарор гирифтани чунин нуқтаҳои хизматрасонӣ минбаъд мушкилоти сокинонро осон менамояд, зеро онҳо то маркази шаҳр наомада тамоми маводҳои хӯрока ва ашёи рӯзғори худро аз мағозаҳои деҳаи худ харидорӣ менамоянд, гуфт соҳибкор Зафар Ҳазратқулов. ман Ҳазратқулов Музаффар, соҳибкори деҳаи ҷамоати Работи деҳаи Қибчоқ, баъд аз баромади муҳтарам пешвои миллат ба аҳли ҷамоати кишвар доир ба сохтумони иншиотҳои иҷтимоӣ дар деҳаи мо соҳибкорон деҳаи Қибчоқ, ҷамоати деҳаи Работ бунёди ҳамин маркази савдоро ба нақша гирифтем. дар муддати 4 моҳ маркази савдо бунёд гардид. нонвойхона, қаҳвахона, тестайёр ва сартарошхона фаъолият намуда ва дар он 7 нафар соҳиби ҷойи кор доимӣ шуд. мо дар оянда низ кӯшиш менамоем дар амалӣ намудани пайкори созандаи муҳтарам пешвои миллат саҳмгузорӣ намуда барои ободии ватанамон хизмат намоем. бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷамоати деҳоти Қаратоғ низ як толори барҳавои варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки минбаъд ҷавонписарон дар он ҷо ба мусобиқаҳои варзишии гуногун фаро гирифта мешаванд, ки аз ҳар ҷиҳат ба солимии ҷомеа пешбинӣ гардидааст. Собирҷон Саидов, Зафар Ҳасанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.